Духтарҷон, домодҷон, хуш омадӣ, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Мегӯм, ҳаме туяк туна як сол шуда. Охай, ба нагуфтӣ, ки домоди хушрӯи хушрӯи моҳи моҳпайкари ман чӣ кор мекуна? Тиллофурӯше ча? Э, не, э, наску. О, ба чӯ, бачам, дар дастако дақала як чалакай, як гӯшворай, як сепчикаяй, о, надорӣ ку? Очаҷон, ӯ тиллофурӯше, ки шумо фикр мекунед, ӯ хеле тиллофурӯш нест. О, и тиллои мара мебара, мефурӯша. Чӣ? Тиллота мефурӯша? Ана. Ассалому алайкум, ака, собун доред? Ассалому алайкум. Не, не, надорем, апаҷон. Пага мешава, пага биёед. Ака, салому алайкум, собун овардем? Собун бегаҳо да бояд шава. Пага биёин, ҳатман, ҳатман мешава собун. Пага биёин, апаҷон, бахшиш. А, майла. Ассалому алайкум, акаҷон, чо кардем, собун овардем? Э, ва алайкум. Э, биёин, мо ай саҳар шуморо жда доштем. О, собун овардем. Биё, биё, нишон додам. Биё. Ин, апаҷон, се намуд овардем: сиёҳ, сабз, розовый. Кадомаш дар кора? Фарқ надорад, любой таша бигӣ, бира дастута бушу, биё, бирем, ба мара як килосаю бигӣ. No, no, no.